Салом дӯстони меҳрубон, худо нигаҳбони ҳар як қадами шумо боша. Чӣ хел ҳастед? Хубе? Тенҷа дар боруно хунук тунук беҳад борун шабидесида. Хуб ҳастед? Коракотон хубанд? Ҳама нағз, ҳама хуб. Видео кӯтоҳ дӯстони азиз, хоҳиш мекунам вақте ки занг мезанед рақамҳои мондагие ки аз салаҳаи видео фаҳмиде, барои Кемобайл 0101 дӯсти мо Каромҷон ки ҳама вақт дар хизмате дар метрои Саритсино. Телефоно арзонанд. Видео чиста барои Каромҷон, барои Кемобайл 0101 оз порчаи видеоро ман ақибаш мемонам. Телефонои вайруна дори алиш мекуна. Агар ки иншаалло бо аз номи мо суҳбат кунем, кадмед мере ҳамуҷа ё занг мезанӣ аз номи бобоҷон 88 гап зани, иншаалло бо скидкатон мекуна. Раве телефонои бақувват, телефонои хуб, телефонои беҳтарин кӯҳнаҳоро мегиранд, нав метиҳанд, беҳад состоянияш хуб, наошник, хулоса ҳамаи чизи техникаро доранд. Бо дар ҳамҷоям ҷои компютер ремонткунӣ доранд. Хулоса системаи ҳамаи электроникӣ хеле мақсад хизматрасониш хуб аст. Акай Каромҷон аз номи бобоҷон 88 салом бигӣ, барори кор, худованд нигаҳбон ту, ба пеш ҳаракат кунед ки харидорӣ кунед. Доставка ба тамоми шаҳрҳоро дорам, ба тамоми шаҳрҳо ба воситаи пошта аз ДЭК ба ҳамё қати равон мекунанд, аз он қати. Хуб дӯстон, аз Кемобайл 0101 харидорӣ мекунем телефонҳои беҳтарин. Дӯстони азиз, алҳамдулиллоҳ мо имрӯз омадем дар ҳамин магазини чӣ мегӯянд, номаш чия? Бисини тараф ина КМ Мобил 0101 онҷо омадем, алҳамдулиллоҳ қати акай қори Оятулло. Ина қори Оятулло. Айҷо харидӣ? Иншоалло. Туҳфа киян? Иншоалло ин туҳфай, ишам туҳфай. Я мобиле ки телефон буде. Ки туҳфат? Акай Мансур қати акай бобоҷон худо ва бародармон акай Кароматулло. Бале дӯстони азиз, дар метрои Саритсина биёед иншаалло ба нархҳои арзун дар инами Кемобайл биёед дӯстони азиз, 0101 метавонед ба ҳазир биёед. Нархҳош валлоҳ қасам аз тамоми ҷо арзунанд. Як бор дига ман ина нишонтон метим. Ина инстаграмаш ина Кемобайл 0101 биё иншааллоҳ харид ба тамоми санъатш ҳастай, нархҳошу беҳтарин. Алҳамдулиллоҳ морам ина падарка каран, наушник паушники хуб, мақсад ба тамоми санъаташ. Бачаҳо метавонед ки ба биёед бо иҷа ҷоштиям ҷои ремонти телефон. Қадам наушникҳо чӣ қайси сурат дезуди? Акашам устои телефон. Бале. Бовария будаст. Телефон дорам. Дар тир се чор похлак мезанад қори Оятулло. Хуб дӯстони азиз, рақамҳошро мемонем дар рӯи экран, дар сайтҳо мепартем шу, биёед иншаалло дахил. Бародаро муҳоҷиро дӯстони азиз. Наушникҳо мабти. Наушника додам падарка. Падарка ишам ва мо алҳамдулиллоҳ падарка. Телефонам падарка буд. Хулоса худо нигаҳбон ту боша. Рақамҳошро дар рӯи экран мемонам, биёед гап занед иншаалло, боз скидка мекунам. Худо нигаҳдор. Ассалому алайкум.